салом дӯстони азиз, имрӯз оилатиҷӣ дар меҳмонии автосалони Волин қарор дорад. Агар шумо мехоҳед ки автомошинаи барқӣ дар интизори худро харидорӣ намоед, пас моро ҳамроҳ бошед. Волин яке аз ширкатҳои бузургтарини мошинсозони Чин вориди бозори Тоҷикистон гашт. Волин истеҳсолкунандаи мошинҳои замонавии барқӣ, ҳибридӣ ва бо сӯзишвори ҳаракаткунанда буда, мошинҳои насли навро ба шумо пешкаш менамояд. дар автосалони Волин мошинҳои боркаш, мусофиркашонӣ ва автомобилҳо барои эҳтиёҷоти тиҷоратӣ ва шахсӣ аз ҳама моделҳо пешкаш карда мешаванд. шумо метавонед бо тамғаҳои гуногуни мошинҳо шинос шавед ва якеро интихоб кунед, ки ба талабот ва ниёзҳоятон мувофиқ аст. вақте аз Волин мошин мехаред, шумо на танҳо соҳиби мошини нави замонавӣ мегардед, балки ҳамзамон ба шумо дастрасии хизматрасонии баландсифат ва зуд кафолат дода мешавад. мо кафолати 3 сола ё 100 000 километрро қайд мекунем, ки беҳтарин пешниҳоди бозор аст. дар марказ ҳамеша қисмҳои эҳтиётии ҳамаи моделҳои Волин мавҷуд аст. дар сурати пеш омадани зарурати иваз кардани ягон қисмати мошин, метавонед онро зуд ва самаранок ба даст оред. шумо метавонед ки бо тамғаҳои гуногуни мошинҳо шинос шавед ва имкон доред ки мошинҳои наву замонавиро тавассути бонкҳои Исхата ва Ситамингон ба насиҳа бигиред. суроғаи автосалон, шаҳри Душанбе, шоҳроҳи Айни 5 пеш аз бозори Балх.